ҳеҷ кас ба онҳо бовар намекард, вале Интер Майами қариб буд ки дар гурӯҳаш ҷои аввалро гирад. Мегуфтанд ки онҳо ҳатто як пирӯзӣ намегиранд, вале баъд аз 3 бозӣ як бур ҳам набохтанд. Аммо он ки аз Палмерас бо ҳисоби 2-0 пеш буданду ин бартариро нигоҳ дошта натавонистанд, афсӯс, зеро ҳоло Месси маҷбур мешавад дар даври яккашниҳоӣ бо собиқ дастааш ПСЖ рӯбарӯ шавад. Палмерас бошад бо рақибе бозӣ мекунад ки аллакай шинос аст, Ботафого. Агар Интер Майами он бартариро нигоҳ медошт, шояд умеди бештаре барои роҳ ёфтан ба плей-офф доштанд. Бозии дигари гурӯҳ низ бо натиҷаи мусовӣ анҷом ёфт, вале бо 2 маротиба бештари гол 4-4 байни Порту ва Ал-Аҳлӣ. Ҳамлагари Фаластини Абуалӣ 3 гол зад, аммо на дастаи Мисрӣ ва на дастаи Португалӣ дар 3 бозӣ ҳатто як бор пирӯз нашуданд. тааҷҷубовар аст ки чӣ тавр Порту ин қадар пас афтод, ҳолон ки гурӯҳ чандон душвор набуд. Мегузарем ба гурӯҳи Б ки ҳамон рӯз натиҷагарӣ шуд. Ботафого аз Атлетико бо ҳисоби 0-1 мағлуб шуд, вале барои роҳ ёфтан ба плей-офф Атлетико на як гол, балки 3 гол лозим буд, зеро 3 даста холҳои баробар доштанд. Дар натиҷа мадридиҳо аз мусобиқа хориб шуданд. Ботафого ва ПСЖ бошанд ба марҳилаи навбатӣ роҳ ёфтанд. ПСЖ дар гурӯҳ ҷои аввалро гирифт, ҳарчанд бо мушкилӣ. Сиэтл Саундерс тамоми кӯшишашонро карданд, вале тавре ки интизор мерафт, ҳамаи 3 бозии худро бохтанд. Ҳоло ту чӣ фикр дорӣ бародар? Ин ду ҷуфти даври яккашфинал чӣ гуна хотима меёбанд?